من Убайдуллои Абдусамад, ассистенти кафедраи математика ва методикаи таълими он. Андешаҳои ман нисбати паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин аст ки паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳуҷҷати сарнавиштсоз буд. Ҳуҷҷати сарнавиштсоз маҳсуб ёфта тамоми паҳлӯҳои ҳаёти мардумро дар бар мегирад. Бештар диққати моро ҳамин масъала ҷалб мекунад ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ маорифро дар сатҳи аввал гузоштанд. Мегуфтанд ки барои он ки тамоми паҳлӯҳои ҷомеаро пешбарӣ кунем, моро зарур аст ки соҳаи маорифро дар мадди аввал гузорем ва нисбати соҳаи маориф чораҳои нисбатан нав андешиданд ва дуюмбора қайд карданд ки ҳар як дуюм нуқтаи паём диққати моро ба худ ҷалб кард, ҳар як коргар, ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро зарур аст ки ба ғайр аз забони тоҷикӣ ду забони дигарро ба хубӣ донад. Диққати моро бештар ҳамин масъалаҳо ҷалб кард. Ва сеюм масъалаи дигар ки диққати моро бештар ба худ ҷалб кард, ин баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ва коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд.